ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имои крамода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзаи мо дар рӯӣ кардан мошинои аз территорияи Тоҷикистон ва аз территорияи Москва сонад мошиное ки бениҳоят арзон ҳастанд. ҳастанд мерседесҳои сечка ҳастанд, ки дутта сечка ҳастанд, объёмни ҳастанд азиз, ва ҳастанд мотоциклҳои иж-плейт ҳастанд, ки мотоциклҳои комплект қатъи ҳастанд, ки присеп шаванд. хоб ҳастанд Nissan Primera ҳастанд ва ҳастанд Lada Kalina ҳастанд. хоб ва ҳастанд мерседесҳои 190 ҳастанд азиз, ва дуттаи дигар Nexia-ҳои бениҳоят арзон ҳастанд, ва Camry 2 ҳастанд S-катасони азиз, ва ҳастанд Opel Duty, Opel Hatchback ва дигар маркаи мошино, ки нархҳошон арзон ҳастанд, ки мо ҳамаша ба шумо видео карда ва пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 117 сомону 50 дирҳам. мегзарем ба қисми мошинаи фурӯшии имрӯза маромад рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Nissan Primera ҳастанд баъдро, ки номи мошина мехирад Nissan Primera соли барои 2998 сол ҳастанд, ки сӯзишвориш газ бензине. объём мотори 8 литра, коробкаш механика, сайсияди мошин баъдро, чоткаи мошин 98 сол, идеални сайсияди мошин мега хеле, ки даст як одамда гаштесай. дӯстон, аз ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи сентябр хадавойшам мегӯяд созад, 4 та баллон мегӯяд нав задагем, салоншам тоза кард, инам хали краскашам созад. нархи мошина мегӯяд 19 000 сомон гуфтесиям, бо мегӯяд арзон мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки ҷамоати Туркменобод дӯстони азиз. обши ноҳияи дӯстӣ да. нархшам мегӯяд 19 000 гуфтесиям, бо мегӯяд арзон мешавад. алиш намешавад дӯстон, то қад суми холияе. якумаш рақамҳои TCL дастии ахираш 68 WhatsApp кор мекунад. дуюм рақамош рақамҳои растии ахираш 1779 ишам кор мекунад. ҳаштам WhatsApp дора. Nissan Primera дӯстон азиз, 98 сол, мотори 8, коробка механика, ҳолаташ беҳтарин. нархам нархи бениҳоят арзон аст, ки кондитсионер ва электропакет дигар чизҳои лозимӣ дорам. оиди мошин ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан, рақамошона занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонам. бо I19 то ягон сомшам бо мегзарам. маромад занг занед. ва кадоме ки дӯстон азиз мошини фурӯшӣ дорад, хона, замин, квартира хоҳем, ки дар канали мо реклама монданда, маромад дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp дора рӯй кунем, реклама мекунем. лайкора занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастанд, ки срочная дар территорияи Москва Lada Kalina. соли барои 2010 сол ҳастанд, ки сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотори 6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мега беҳтарин мошин бардон дар Москва. кондитсионер, электропакет, родной краска, салон тоза кард, баллоншам ҳолати кори, мошинча мега идеални сайсияни мега. нархшам арзанда, нархшам арзон мондагиан. мошин қарор дорад дар Москва, город Истрадасони аз яъне ки раёни Истрада. нархшам мега 200 000 рубл гуфтесиям, бо мега камтар арзон мекунем. хоб дӯстони азиз, промои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp-ам дорам. мошин мегӯяд идеални сайсияне, бо метавонед ки маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. нархи мошин ҳамагӣ 200 000 рубл ҳастанд, бо ягон сумша барои бародари тоҷикмон мегзарам. рақамҳои Россия, мошин дар Москва, город Истрадасони азиз, маромад занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳанд. ва шахсоне ки мошини мисол мошин харед наметавонед, ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мисол ки намеёбед дар камика видео, дар комментария мо чӣ мошине ки ба шумо лозим аст нависед, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем ва хоҳиш мекунем, ки лайкотон назарем фаромӯш накунед, навора дӯстон то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes C-класс ҳастанд, баъдро ки мерседесҳои Benz C-класс сечка объёмни. соли барои 1999 ҳастанд, ки 99 мегӯяд ахирча 2000 уже ҳисоб мехӯрад қариб. сӯзишвориш газ бензине, мотори 8 литра, коробкаш механика, сайсияди мошин баъдро идеалне беҳтарин мошинча мегӯяд полни объёмни чотка. як сола ҳуҷҷат кардаги, як ҳафта пеш мегӯяд ҳуҷҷатш кардагим, як сола ровна. кондитсионер дорад, мегӯяд кор мекунад, 4 та электропакет, хадавои кардаги, баллон пачка, салоншам тоза кард, мошинча мегӯяд идеални сайсияне. нархи мошина мегӯяд 66 000 сомон гуфтесиям, бо мегӯяд арзон мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, мега омода бинем, бо муомила мешавад. хоб промои рақамҳои мегафони соҳибшина дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. нархи мошина гуфтам чӣ хеле, ки нархи мошин 66 та бо муомила дорад. дар ноҳияи Қумсангир маромад занг занед, арзон мешавад. мошинча мегӯяд идеални сайсияни мошин
тоза мегӯяд. Ягон савол тамошагон маълумоту иловагӣ оиди мошини шумо хоҳед агар фаҳмидан марама занг занем. дӯстони азиз дастгиритонро фаромӯш накунед лайкҳоро занед ва навори моро дар ҳамин рафиқотон дар WhatsApp, имо, Telegram-тон силкаи навори моро падилчаш кунед. мегзарем ба чорум техникаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, мотоцикли фурӯшӣ ҳастад ки мотоцикли иш планета қатъи притсепуш. солшам нагуфтам дӯстони азиз, ҳолаташ мегӯяд на хадо мегӯяд, мақсад ки мегирӣ фақат ҳай мекунӣ айпаи курд мешавад. мотоцикли иш планета қатъи кам, мақсад ки притсеп шавад. нархаш мегӯяд 11000 сомон аст, боз мегӯяд камтар арзон мешавад. идеални амин техника ҳамин иш планета қариб ки дасти як одам нагаштагия мега соҳибуш. нархшам арзон аст, хай қатъи притсеп шавад. 11000 сомон аст, боз муомила дорад, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, деҳаи қипчоқ. хеле маълум нест, обшим деҳаи қипчоқ. хоб, якумаш рақамҳои TCL дасти ахираш 58, дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 81. ишта WhatsApp дорад. кадом бишуда ки дар кор ки бошад арзон ҳам мешавад. иш планета комплектаи марамат занг занед маълумотша гирем. нархи сумуш бо арзон мекунем мегӯяд ва сайсерш мегӯяд зура. мараматон аст, занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes 190 астаи бадрон ки Mercedes 190 астаи ки созаи бампери пешаш, мақсад ки гирифтагии навай мечаспонем. соли бори 6 1990 астаи ки сӯзишвориш бензинаи моториш як 8 ICH-каи, коробкашам механикаи ICH-ка дӯстони азиз. торпедам ҳамаш ICH-ка астаи, бампери пешаш мегӯяд нав гирифтагӣ астаи мечаспонем хутум. ду тайдгах фарои пешам мегӯяд гирифтагӣ астаи ва мечаспонем. хоб, мошин мегӯяд идеални состояния мошина, хеле пешош ҳамаш гирифтагӣ, чӯша фақат хутун баъди мақсад ки мечаспонем. як радиатораш мегӯяд ногирифта, ҳамиша мегӯяд пулша мегзарем. мошин мегӯяд дигар соза. нарша мегӯяд 20 мегӯем, бо арзон мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳунда. нархи мошин 20000 сомон аст, бо муомила дорад. инаи дискаҳошам ҳастад. дӯстон аз якумаш рақамҳои TCL дасти ахираш 4277 кор мекунад. дуюмашам рақамҳои дасти аст, ахираш 3333, инашам кор мекунад. инашам WhatsApp дорад. Mercedes 190, солиш 90, бензине, моторуш ICH-ка, коробкаам CH-ка, торпеда ҳамаш ICH-ка, бамперам гирифтагӣ, фарошам тайёра, фақат як радиатор мегирӣ, ҳамиша мегӯяд пулша мегзарем. дар ноҳияи Ҷайҳун. ягон саволу иловагӣ боша, ягон маълумоту иловагӣ шумо хоҳед агар оиди мошини фаҳмидан, дар ҳамин рақамҳошон занг занем, ба шумо фаҳмонда метавонам ва арзонам мекунам. мошин дар ноҳияи Ҷайҳун. дӯстони азиз, қумсангир марамат, метавонед ки худед ҳозир занг занем. чӣ саволе доред, чӣ маълумоте метавонед аз ҳамин рақамҳо соҳибашон гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. бояд таҳдига астаи баъдон ки Mercedes C класс астаи ки сечкаи полни объёмни кадагӣ. соли бори 6 1996 астаи ки прасояне ки полни объёмни кадагӣ, дарун берун ҳамаш полни объёмни. соли бори 6 1996 тон азиз, сӯзишвориш газ бензинай дар 10 литр мегӯяд 100 мегӯяд мегардад. хоб, объём мотораш 2.3 ай Mercedes компрессор дӯстон азиз, ай Mercedes компрессор 2.3 дӯстон азиз, мошини моторуш, коробкаш механика, ҳолаташ мегӯяд чоткаи бадай. мошин дӯстон азиз 4 та баллон 80% астаи, монитор дорад, задни камера, кондитсионер дорад дӯстон азиз, хадаҳоиш 100% ва дискаҳои заводской аст. салоншам тоза, фақат як ҳамбудия ки ин резинакои дарам мегӯяд алиш мекунӣ, баъд зури бад мешавад ки капек у кор аст. резинакои дар ҳамин чӣ нестам. ҳай дигар мақсад ки маълумотша гуфтем. нархи мошина мегӯяд 54000 гуфтаист, нархи арзон аст, бо ҳамирам камтар муомила мекунам. мошина ниҳол қало дорад дар шаҳри Кулобда. якумаш рақамҳои мегафон дасти дӯстони азиз, мегафон аввалаш 900, ахираш 18. дуюмаш рақамҳои вавилон аст, ахираш 18, аввалаш 988 дӯстон азиз, инашта WhatsApp дорад. нархи мошин 54 та бо муомила дорад дӯстон азиз. мақсад ки кондитсионер дорад, электропакет ҳамаи намуд комфорта дорад. оиди ҳамин сечка шумо агар ягон маълумотҳои зиёдӣ хоҳед агар хоҳем бо фаҳмидан, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда ва арзон мекунам. маромат занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 астаи баъдон ки срочнаи соли бори 6 2010 сол астаи ки сӯзишвориш бензина, объём мотораш 2.5. коробка автоматаи состоянии мошини баъдон чоткаи мошин мегӯяд идеални состояния. дӯстони азиз, мошин тонировка, утилизатсия кардагӣ астаи, мотор соз, коробка соз, хадаҳои соз, салоншам тозакай ва вариантҳои алиширам мегӯяд мебинем. инчунин мегӯяд тонировкам дорад, бо хайхтон маълумотша мегирем.
нархи мошина мега 118,000 сомон гуфтесиям бо мегад ҳамирам арзон ва муомила мекунам. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе да 118,000 сомон аст бо муомила дорад. ҳама ҷош мега хати коробка ҳамаш моторамаш 100%. оиди ҳами мисол мошин Camry D ягон маълумоту иловагӣ хуҳен агар фаҳмидам бар ҳамои рақамҳои мегафони соҳибшуна метавонед ки занг занед маълумотҳои пурра ва аниша аз соҳибаш гиред. баъд дӯстони азиз шумо дам агар мошини фурӯшӣ хона квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маълумот рӯй кунед реклама мемонем лайкро назед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Vectra B Opel Duty соли пурёвишаш 1996 сӯи фурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстони азиз соза мега 4 диска балони ҳолати кори салон шам соз аст. нархи мошина мега 30,000 сомон гуфтесиям бо мега арзон ва муомилаи хубам мешавад. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёбон. дӯстони азиз рақамҳошон аст рақамҳои тисел. оиди ҳами Duty агар шумо маълумотҳои зиёдтар агар хоҳед фаҳмидан марама занг занед маша ба шумо фаҳмида метавонам ва илтимос мега фақат одамони харидор мега занг занед беҳуда мега нороҳат накунед нашуд танировка шуд ки ягон чи гуфтагӣ нестам. мошин хеле молодёж наметавонад хеле камтар расход кардаги ҳастед. агар ки шумо мехаред занг занед дар рақамҳои поёнбуда маълумоти пурраша бо гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi ҳастае ки бо нархи арзон срочна Daewoo Nexi соли пурёвишаш 1995 ҳастае ки сӯи фурӯш газ бензине мотор 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега сӯдаи хайр аз худша нагуфтем бо хахтон маълумотша мегирем. нархи мошина мега ҳамагӣ 8000 сомон гуфтесиям бо ягон сомонша мегзарам. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида. нархи мошин 8000 сомон аст бо муомила дорад. хоб ин ҳами рақамҳои тисели соҳибшуда дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомид кӯи бештаи мошин срочна. ягон саволтон боша марама занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Hatchback срочна соли пурёвишаш 1992 ҳастае ки сӯи фурӯш газ бензине мотор 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мега расход надорад мега салоншам тозакай ҳуҷҷатошо мега дӯстони азиз 6 моҳи дига мондаги аст аккумуляторшо мега пачкай мошин мега созай. хоб мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 17500 сомон аст боз мекард муомила мекунанд. хоб дӯстони азиз инаи рақамҳои демгидаш рақамҳои дастишона рақамҳои болохгиришам айхчона бо хайхтон маълумотша гирен. мошин мега срочна фақат мега одамони харидор беҳуда мега дӯстони азиз мақсад ки нороҳат накунед. наи рақамҳои дӯстони азиз 94 занг занед. ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ дорен хона квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маълумот дӯстони азиз дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp дорад чизе ки боша рӯй кунем мо рекламада мегузорем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ бо ҳастаи Daewoo Nexi ҳастае ки бояд тайга нархи иш бо арзонтар ҳастаи Daewoo Nexi светои сафед соли пурёвишаш 1996 сӯи фурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай миёна ҳолата намедонам расходша нагуфтам бо хахтон мепурсем. нархи мошина мега 7000 сомон гуфтесиям. мошин дӯстони инашам қарор дорад дар Абдураҳмони Ҷомида рақамҳош ҳастаи вавилон. ягон саволтон боша марама занг занед маълумотша гирен. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.